Qirg'iz Respublikasining prezidenti bo'lib saylangani туралы rastama Сооронбой Жээнбеков, президенти нави Qirg'iziston рӯзи 24 ноябр дар як маросими вижа савганд ёд кард. ӯ расман ҷойгузини Алмозбек Отамбоев шуд, ки риёсатҷумҳурияш дар Qirg'iziston ба анҷом расид. дар маросими савгандёдкунии президенти нави Qirg'iziston 450 нафар бо шумули вакилони парлумон, дипломатҳои хориҷӣ иштирок карданд. Жээнбеков, ки дар ин маросим ба забони қирғизӣ ва русӣ суҳбат мекард, гуфт ваҳдату якпорчагии кишварро ҳифз мекунад. Qirg'iz Respublikasini konstitutsiyasini уҳдадор мешавам, ки конститутсияи Қирғизистонро ҳифз мекунам. Кафолат медиҳам, ки ваҳдат ва амнияти мардумро таъмин мекунам. Жээнбеков, ки дар ҳукумати Отамбоев аз соли 2016 то 2017 ба ҳайси нахуст вазир кор кардааст, мубориза бо фасодро аз авлавиятҳои кори ояндаи худ унвон кард ва гуфт мубориза бо фасод шароитро барои рушди ҷомеа боз мекунад. Жээнбеков дар интихоботи 15 октябр бо касби беш аз 54% раи мардум пирӯз шуд. Қирғизистон кишвари ҳамсояи Тоҷикистон аст, ки 6 миллион аҳолӣ дорад. дар Тоҷикистон интизор доранд, ки дар замони риёсатҷумҳурии Жээнбеков ҳамкориҳо наздиктар мешаванд ва мушкилоти марзӣ, ки солҳо миёни ду кишвар ҷой дорад, ҳалли худро пайдо мекунад.